дар даври якуми мусобиқаи ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ миёни духтарони то 20 сола ки мизбониашро пойтахти азизамон шаҳри душанбе бар дӯш дорад, хубони футболбози тоҷик бар муқобили ҳамтоёни худ аз Эрон вориди майдон шуданд. бозии дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе баргузор шуд ва бо ҳисоби 3-0 ба суди дастаи Эрон хотима ёфт. голҳоро Фотима Шабон дар дақиқаи дуюм, Зуҳро Ирфонӣ дар дақиқаи 47 ва Негин Зандӣ дар дақиқаи 68 ба самар расониданд. дар даври дуюми чемпионати ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ бонувони то 20 солаи кишвар бо дастаи Афғонистон рақобат мекунанд. қабл аз бозии дастаҳои Тоҷикистону Эрон дар ҳамин майдон дидори футболбоздухтарони Ӯзбекистон ва Афғонистон сурат гирифт. дар ин вохӯрӣ бонувони Ӯзбекистон аз аввал то анҷом бартариро ба даст гирифта ба дарвозаи ҳарифон 11 голи беҷавоб заданд. голҳоро Сабрина Октябрева, Зарина Мамадкаримова, Гулчирой Иброҳимова, Тоҷинисохон Рашидова, Лайло Рустулаева, Албина Бобоқулова ва Жасмина Абдуғаниева ба самар расониданд. хотиррасон мекунем ки дар чемпионати КАФА 2021 миёни духтарони то 21 сола тимҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Эрон, Қирғизистон ва Афғонистон иштирок доранд. дар доираи ин мусобиқот 10 бозӣ доир мегардад. ҳамакнун дар даври дуюми мусобиқа ки имрӯз баргузор мешавад, хубони футболбози Ӯзбекистон бо Қирғизистон ва Тоҷикистон бо Афғонистон рақобат мекунанд.